رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. ассалому алайкум дӯстони меҳрубони ман. умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен. хуш омаден ҳама каса ба канали ман. иҷода боша дунамуд салат кадаги маҳсулоташ боша сабзи картошка, лаблабу, гӯшти мурғ, тухм, овпаз кадагиан, базилиони гарохаю, бодиринг, салати сабзигӣ, сир, майонез дар кор ба мо. иҷа боша бодиринги салёни маҳкам кадаги ма бисёр маҳкам мекунам ҳар сол. як таша кушодуму 4 дона бодиринг дар курай. ба маҳсулотҳое ки овпаз кадагем хушрӯ када пусл мекунем шуна ай тиёрка мегузаронему. якта тарелкае ки дарозак бошада и салати кадаги ман рақами 8 якта тарелкада 2 стакана мегирем ай 2 пара мемонему. ҳамон маҳсулотҳое ки ай тиёрка гузарондаги маҳсулотҳои салата якта рехта майонез кадан мегирем дар ҳар як қабаташ. апаҷону хоҳарҷоное ки наворӯи мада лайк мемонен, вақти хитона дареғ надошта суханҳои беҳтарин дар комментариҳои ман менависен. ай ҳамаи шумо миннатдорум апаҷону хоҳарҷонои ман. худованди меҳрубон нигаҳбони шумо бошад. подписчикои наве ки ба канали ман обуна шудастен, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. дӯстони меҳрубони ман, дар влоги охир мондагӣ комментария бисёр омадагия дар дигар влогомам духтаракҳо нависоден. ҳаматон дар ҳоли ҷавоб мегӯм. саломатии духтарам камтар несте. баъди влоги охир мондагӣ айдумиам духтарҷонам овораюм. хафа нашавен. ҳаматон дар ҳоли ҷавоб мегӯм апаҷону хоҳарҷонои ман. رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. فيجن حب زاد أما اللي بات يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق مهلة إيمان لا تنقضي أنت اللي روحي دواء. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. дӯстони меҳрубони ман, иҷода боша ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. ин хоҳарҷони мо кор мекунад. ҳар сешанбе боша оиликошон мегузара. духтаро марҳамат кунен, ба рақамҳои рӯи экран будан нависен. ина духтаро дар Тоҷикистонам ҳуй шудай. апаҷоное ки дар бораи хемахем пурсиден ки барои кадом касалҳо фоидаовара, ина марҳамат кунен, гӯш кунен апаҷон. Хемахем дар кадом ҳолатҳо истифода бурда мешавад? Мепурсем ай коргари Атоми. Она повышает иммунитет, также она предназначена пожилым и молодым людям, у кого хроническая усталость, пониженный иммунитет, кто часто гриппует, у кого хронические заболевания, как, допустим, онкология, бронхит или остеопороз. Она также помогает организму полностью восстановиться и быть здоровым. салом бонувони азиз, фурсати он расид ки ман худро ҳамчун тоҷикзане ки унвони бриллиантови мастеро дар ширкати Атомии Корея соҳиб гаштааст шинос намоям. исмам Шоира. тӯли 1 сол аст ки аъзои ин ширкатам ва бо сари баланду дили пур ба шумо мерасонам ки беҳтарин ширкат, беҳтарин кор, беҳтарин маҳсулотҳо барои зебогӣ, барои саломатӣ ва дар навбати худ даромадҳои пулиро аз ширкати Атомӣ гирифта метавонед. маблағҳое ки айни ҳол дар навор мебинед, ин ҳама самараи меҳнатам дар ширкати Атомист. бонувони азиз, айни ҳол маоши якмоҳаи ман аз 200 000 рубли русӣ иборат аст. бо дараҷаи фаъолияти кориам рӯзторӯз маошам зиёд гашта истодааст. бонувони гиромӣ, метавонед бо ширкати мо ҳамкорӣ намоед ва хусусан худи ман Шоира
роҳу равиши кор ройгон меомӯзонам. Барои маълумоти пурра оиди кор метавонед ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед. وقلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت الليل روحي دواء رمضان رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب في قلبه بزاد أما اللي بات يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق مهلة إيمان لا تنقضي أنت اللي روحي دواء رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قد طال وقلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت الليل روحي دواء رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب في قلبه بزاد أما اللي بات يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق مهلة إيمان لا تنقضي أنت اللي روحي دواء رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب طال وقلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت الليل روحي دواء رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب في قلبه بزاد أما اللي بات يا
ина духтаро салати маккадагӣ омода шуд. Рақами 8 чихел хушрушдаги. Баъд болошда боша сер майонез ҳама ҷӯша мекунему. Ай болош зилёни гарох мерезем, гирдоша боша зарди тихкати оро метиҳем. Баъд духтаро ай ҳамин маҳсулоте ки зиёд кадаги буд, бо камтар дига сир дабавит кардуму бо як намуд дига салат кадагиум. Хай вашам тамошо кунед дӯстони меҳрубон. Хонаам боша меҳмон омадастай. Ҳамин влога хай тайёр кардум, гуфтум хай шумо тамошо кунед дӯстони меҳрубон. Иҷа боша нимта сирам ай тиёрка гузарондуму ҳамаи маҳсулотро да тарелка рехтагиуму ба майонез кардум. Баъд якҷоя кардан ба маззаҳак буд. ин иҷада боша салатҳои маккадагӣ омода шуданд. Хайр дӯстони меҳрубон, то навори оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худо нигаҳбони мову шумо бошад.